хабари мудҳиш. дар накланги Таиланд як марди мусаллаҳи ношинос ба маркази рушди кӯдакистон оташ кушод. 34 нафар аз ҷумла 22 кӯдак кушта шуданд. қаблан пулис аз марги 32 нафар ки аксари онҳо кӯдакон буданд хабар дода буданд. ба гузориши рӯзномаи таиландии хаосот, ҳамлагар ба як муассисаи томактабӣ дар музофоти Нонгбо Аламфу тирандозӣ карда, сипас бо мошини пикап бо рақамҳои давлатии Бангкок аз ҷои ҳодиса фирор кардааст. ин мард чанд корманди кӯдакистон аз ҷумла як омӯзгореро ки 8 моҳа ҳомиладор буд парондааст. баъд аз чунин ҳамлаи хуномез ӯ ба хонаи худ рафта зану фарзанди худро низ парондааст. сипас худкушӣ кардааст, яъне худро низ парондааст. дар бораи ангезаҳои ҳамлагар ҳанӯз чизе маълум нест, аммо ба гуфтаи расонаҳо ӯ қаблан дар пулис кор мекард.